Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ман як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон хостум аз акаи Иззат Амон дифоъ кунам. Хитоб ба он нафарое ки акара бурданд, шиканҷаву озор доданд, ба шумо гуфтанӣ ҳастам ки э бадбахтон, рӯзи қиёмат Худованд фармон метиҳад малоикаро, шуморо дар ҷаҳаннам ҳамин хел азоб метиҳанд, дасту почои шуморо мешикананд ва дар оташ мепартоянд. шумо ба рӯи Худованд чӣ хел нигаҳ мекунед ва чӣ ҷавоб мегӯед? шумо ин дуньёро интихоб кардед, фардо аз рӯзи қиёмат натарсидед? акаи Иззата барбигардонед бар шаҳри Россия ки аз муҳоҷирони тоҷик, аз бародарони исломӣ дифоъ кунад. ӯ на аз ягон гурӯҳ буд, ӯ як ҳамчун қаҳрамон буд ки халқи тоҷика ин қадар ёрдам мекард, дар коронавирус ёрдам кард, аз тамоми ҷиҳат ёрдам кард. шумо ӯро просто бахилӣ карда бурда шикастед, тирмаш карданед. ва хитоб ба ӯ нафаре ки мегӯяд 40,000 рубл ва $1000 аймак қарздор буд, тӯҳматиш кард. э бадбахти ҳаромӣ, ту дар рӯзи қиёмат дар пеши Худованд чӣ ҷавоб мегӯӣ? ту ба рӯи Худованд, ба рӯи Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам чӣ хел нигоҳ мекунӣ ба ин тӯҳмати кардагит? ин қадар халқи муҳоҷири тоҷика шӯё чад меояд нигаҳ мекунад ки аз Худованд натарсидӣ ба ин тӯҳмати кардагит? тавба кун, бира аризата биги ай суд. дар ҳаққи акаи Иззат дуо кун ки ҷавобаш битиҳанд, Худованд барбигардонаша. бародарони тоҷик, ҳама сарҷамъ бошед, ҳама каса биё дуогӯ кунем, даст бар Худованд бардорем. Худованд дуопазир аст. Худованд чашми золимонро кур бигардона. Худованд як ҳокиме ба сармона биёра ки мусулмон бошаву халқи меҳнаткаши тоҷика дар паноҳаш нигаҳ бидора. озодӣ бар акаи Иззат Амон, озодӣ бар акаи Иззат Амон, озодӣ бар акаи Иззат Амон, озодӣ бар Тоҷикистон, озодӣ бар Тоҷикистон, озодӣ бар Тоҷикистон. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ман шахсан аз номи худам аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон талаб менамоям Иззат Амонро озод кунад. Он шахсият бегуноҳ аст. Иззат Амон, озодӣ ба Иззат Амон, озодӣ ба Иззат Амон. салому алейкум ҳамватанони азиз. дар қазияи бародар Иззат Амон бетараф набошед, зеро ки он на қало буд, на ягон хиёнаткор буд, на ягон чизи дигар. Он танҳо кӯмакаш барои мардуми муҳоҷир ва мусофир буд. медонем мову шумо ки дар карантин ҳеҷ кас ба ҷуз Иззат Амон дар хизмати мардум набуд. ҳамаи мову шумо медонем. дар қазияи бародар Иззат Амон бетараф набошед. озодии Иззат Амонро аз ҳукумат талаб намоед. ҳукуматдорони муҳтарам, хоҳиш мекунам Иззат Амонро фавран озод намоед, зеро он ҳеҷ гуноҳе надорад. салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. озодӣ барои акаи Иззат Амон. мо ай давлат ва ай ҷумҳурии Тоҷикистон Айёнаи Раҳмон мехоҳем ки Иззат Амонро озод кунад ва барои ки хубии одам барои ҳамаи муҳоҷир расидагӣ аст, хусусан барои мо. ва имрӯз вақтиш омада ки бояд мо гап занем, ҳимоят кунем. навбати мо шуда, ай пишти мо вақт шуда гап зад, омад иҷа уҷа. ана имрӯз рӯзи вақти мо расида, бояд мо гап занем, озодии акаи Иззат Амонро мехоҳем. мақсад ягон хубитон да мо намерасад, қатъияби зарартона нарасонем. озод кунем акаи Иззата, озод. дар ҳамин Москва ду одам, се одам мисозоре мебарем, маҳкам мекунем, кида додубой кунем, кида дигар бирем, пеши ки бирем арзи шикоят кунем. пасолсува мерем, дар пасолсува 4 нафар амонден айсоя ихчом метарсан то ба кадам хидобо ӯо мерафтиян гап мезадиян. ӯо ан дари пасолсува бомадан талхашон мекафа. моне шербачора, моне хизмат кунад дар мардам нарасем. ай барои Аллоҳ.
ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. гуфтанӣ ҳастам ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки бародари мо яъне Иззат Амонро аз маҳбас озод кунанд. Он буд бари мо дар вақте ки мо дар карантина будем. Дар на ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон буд, на посолствои Тоҷикистон буд. Он бародар буд ки дасти моро гирифт ва моро аз хатари мин дошт. гуфтанӣ ҳастам озодӣ ба акаи Иззат Амон. озодӣ ба акаи Иззат Амон. салому алайкум бародарои тоҷик. бародаро бетараф набошен, бародаро бихезем. як ҳафта пеш буда рӯзи ҷумъа кадоме ки ҳама бия рӯзи ҷумъа дар проспект Мир ҷамъ мешем. дар проспект Мир бародаро ҳама каса ҷамъ мешем, мерем акаи Иззата халос мекунем. баъйтари хаб кардан намешава, баъйтари намешава. инами ҳама каса видео кунем, ҳама каса рӯзи ҷумъа мерем ҷамъ мешем. бародаро ҳама каса дар проспект Мир бо мегӯм ами видеои мара паҳн кунем. дар проспект Мир рӯзи ҷумъа ҳама каса ҷамъ мешем, мерем. як аз суратҳои акаи Иззата бибурора дар дастомон мегирем. 500 касем, 1000 касем, намеда чанд каси подписчика ина чанд каси лайк мемона. ҳама каса бародаро дар куҷои Москва бошен набошен, бихезем биёен рӯзи ҷумъа дар проспект Мир ҳама каса ҷамъ мешем, мерем акаи Иззата озод мекунем. то акаи Иззата мо набинем, нагирем, мисол дар оилаш ишонатем, мо намием ай посолство ягон ҷо на. моро бигирем бирен, ина мо акаи Иззат, моро бигирем бирен, моро акаи Иззата бурдем, моро ам барен. бародаро бо мегум ин видеоро паҳн кунен рӯзи ҷумъа. на чанд рӯз дигамон ба рӯзи ҷумъара, на ду рӯз дигамон, 3 рӯз дигамон рӯзи ҷумъа ҳама каса ҷамъ шем дар проспект Мир ё дар куҷое боша набоша Москва да мерем дар ин дари посолство. 100 касем, 500 касем, 1000 касем, 2000 касем, ҳама каса мерем. ягон мақомот ай даст коре намеояд. мехезем акаи Иззата мо то дар зану фарзандаш ишон натем, мо намерем ба хонаомона намерем. ина моро бигирем Тоҷикистон рӯй кунем. ина ин хел кор кардан дар кор. ӯ акаи Иззат Тоҷикистонда нест, ӯ акаи Иззат дар ми тарафо дай меган дар Тоҷикистон, ай дар Тоҷикистон нест. ӯ акаи Иззат намҷода гуҷоида маҳкама. бародаро маҳкама ҳеҷ кара ишонаш наметавон, баъйтари хаб кардан намешава. бихезен илтимос рӯзи ҷумъа як аз пеш бидроя суратҳои акаи Иззата чоп кунен дар компютер, ҳама тоҷикода тақсим кунен. мо ҳама каса мехезем дани дари посолство мерем. бародаро илтимос акаҷон ами видеоро парто рӯзи ҷумъа. бародаро рӯзи ҷумъа ҳама каса рафтан дар кор, баъйтари хабкунӣ мо намешава. суратҳои акаи Иззата тайёр кунен рӯзи ҷумъа дар ҳамаро додан дар кор, дар дасти ҳама битен суратҳои акаи Иззата. мо мехезем рост дар ин дари посолство мерем. 1000 нафарем, 10000 нафарем. барои акаи Иззат моро ҷони ҷигар биде, ҳамаи мушкили моро осон мекард, ҳамаи мушкили моро. балад фикр намекунем ки дар рӯзи сахтӣ даст мо нагирифт ӯ марда гишнай ташнай. мана бовар кунем занаш гирья кард, дилам ман худмам ови чишмам рехт, барое ки рост мегӯям. музалия ӯ мегӯяд хитона шер мегирифтем, ина куҷо шид? и акаи Иззата фурӯхтагиай. ман нафаҳмидам ин паспорти Москва ин қадар беқадр буда. ӯ марда 20 сола дар кор нест. бихезен ҳама каса рӯзи ҷумъа илтимос ҳама каса дар проспект Мир ҷамъ мешем. панотон ба худо бародаро. ман ҳамчун як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон боздошти ғайриқонунии Иззат Амонро маҳкум мешуморам ва аз ҳукумати Тоҷикистон талаб дорам ки ҳарчи зудтар ӯро озод намояд. озодӣ ба Иззат Амон. ассалому алайкум ба ҳама бародаро. озодӣ ба акаи Иззат Амон гуфтанием ки ҳамин одамое ки 200 бо подписчики дошт, ҳама поддержкаш мекарде, шери нарто ихе шер нарто ҷо шиде 200,000 одам ки ҷо шиде зиёда. ма 100% боварӣ дорам ки зиёда 20-25,000 шуморо ҳамун одам ёрдам карда, чи ай пулиш боша, чи ай корои читон боша, ҳама чиз ёрдам карда. барои чи як каста намегӯй, на поддержка мекунӣ, на ягон чиз мекунӣ. ҳама хаб шидаги шери нар менависем, мо қатӣ мо ихе
ки ҷӯшиди ягон кас нест, ягон кас одамои урус, узбек, эрониё ва ҳамаи давлатҳо паддержкаш кардаистанд. Шумо ҳама хабе тоҷик забон тоҷикҳо мо шеринари мо ба ғайри аз Аллоҳ наметарсем. Чикор кардӣ ки ҷун дорӣ? Ягон каса надидаистем буд на паддержка на ягон чай мардак гум шидагӣ. Иншаллоҳ мо боварӣ дорем ки як рӯз ура рӯиш мекунам. Ранаи поздно гуфти гапҳо рӯиш мекунам. Лекин рӯи аслӣ шуморо уже мебина ки шумо мефаҳмам ки фақат шумо дар комментари менависед. Ягон хеле на мардӣ то маълума на хоҳи мард шин ё дар хидмати мард бошем. Чикор кардӣ? Ё ки лучи дар комментари нанависем ки хеле ки ма қатитем, мо қатитем, мо хеле шери нар ба пеш, шери нар ихел. Чикор кардем? Ҷӯшидагӣ шумо. Мардако бубурай тарафу ҳаққа бугем. Ягон хеле мақсад политикашон тарафдорӣ накунем. Ягон хеле чия ҳақиқата бугем. Мард на ҳақиқата бугем. Ахуд ҳамиқати гуфтан надошта бошем. Ҳақиқата гуфтан мардак шей тарафдорӣ кунем. Мардако 20-25 ҳазор одам зиёдам. Так 100% ворид ёдам кардагӣ буда ҳамаи тараф. Бубурая ҳамон одамое ки ёдам кард номусон шумо дар ҷоя ёдам кард ки бубурая ки ёдамаш кунед. Вақти соати якам ки ёдам